Ассалому алейкум, бародаро. Хеле ки дигар видеоҳо мегӯем. Пеш аз просмотри ҳамин видеои ҳозира лайку масалан вай чизоя подпискаҳоя пахш кунтон. Чанд қа просмотрҳо шавад. Арои ҳамо ҳар яка зер кунон худохоҳ тез мо 100,000 ба мерем. Хулас гуфтани ки нақшаҳои мо дар пеш зиёд аст ки 100,000 подписчик гирем ҳаракат када. Хача ҳозир ба ақа сах чизи мулиам несту, лекин бо як чиз мегӯм ки метавонитон шоҳҳоям, яъне ки агар сарфам нарафта бошдутон метавонитон тариқи WhatsApp, Viber, Telegram мошинҳои худатона видео гирифта патоитон мо ҳатман ҳамуна видеоролик када реклама мекунем. Кадом тариқ ки боло, поин, чет, ён. Кадом тараф ки набошад. На танҳо мошин. Худи ноутбук бошад, телефон бошад, немезна чи барои фурӯш бошад, ҳамин қайвати роликҳо зада мегирем, ҳамон ба пеш аз просмотр подписчика зер мекунтон, бурафтим дальше.